It's mine. комментариятуна хондистам бачаку ҳазор ҳаматаматонда ман вақт шудам набудам ки он каса дар комментараш вақти ҳеҷ кам набудам ягон одам дар комментараш ягон гапи қабеҳ намегуфтам. имрӯз ҳамин рӯзи шидаста ки мара минимална одамо гапи қабеҳ мегӯянд дар комментом. рости дар бораи сурат гап мезанем. мара фотошоп бо навишта будам ки оли ҳама фотошоп мегаи сурата не ки мара минимална одамо гапи қабеҳ мегӯянд дар комментом. рости дар бораи сурат гап мезанем. мара фотошоп бо навишта будам ки оли ҳама фотошоп мегаи сурата не ки ҳама вақт дила тоза бигирен, кина нагирен, дили ягон каса озор натен, ягон каса фреб накунен. иншоаллоҳ то любой ҷура мерен. ҳазор раҳмат ҳаматонда зинда бошен. хоҳи хиш. ягон қинӣ надора. любой кас метавонад дар ҷои ман боша. ман ягон меҳнати бигем сахт накардам. просто дила тоза бигирен, нияттона пок бигирен, то любой ҷура мерен. ҳеҷ кона карда то любой ҷура мерен. аллоҳ нигаҳбонтон.